کسانی که اومده موازی پدلیت میکنم میام. سه نفر یکان تا لایک نیسته، لایک ها رو بمونید. نمیدونم نوشته استید نه نوشته استید، مدن اومده است او زیرشته. 4 نفر یک تا لایک ها رو بمونید. نوشته استید یا نه؟ مدن نیوید نه. سونیا افریم درو کن چه دسته؟ تلفن توی چه مدد چند نیست؟ همه کسی خوش آمدید. کسانی که اومده روبیه خوش آمدی. روز میبینیم مدد چند نمیشه. دویم براش اینم خیلی میشه. چند نیوید نمیشه. لایک رو بمونید. انس مخصوموف خوش آمدید. جورایف خوش آمدی. موزی روز گفتم افیر چکنم کودکاز خواب بودن. تل سونیا را گیرو خیر گرفتم. این تل سونیا را گرفتم. لایک رو بمونید. 3 دونه لایک دوستان عزیز. نش کتی بخمش که دیگه ابزن مک. چهارم لایک. السلام علیکم نیسو خوش اومدی. علیکم سلام. کرانه خدمت ساز خدا سازی خوبی سلامتی سازه. کلوچ نیست کو کلوچ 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 بتشونه جورایف بتوشه ساز رحمت دوزی میتی انتونه کلوچ ماده تماما نشونه داده سیده تلفونم چطه کم تر کار دارم بد میدارم مایلش گب نیست رو بیا اوچای رو بیایی کودکا سازن شکرانه خدا میشه و شکر سازن اپای رو بیا سازن کم تر کار دارم میگه از میام میگه 22 نفر 6 تا لایک رو بمونید بعد بیاید کم ترک صحبت میکنیم کم ترک دستگیری شما لازمه بنویسید در بالکن نیستید خودمون ما تیز همش میخونم با تیز گپ میزنم هم خیلی لایکاتون مونده اومدم میگیرید ای بلو بگذارید سلام دوگونه هفتم لایک علیکم سلام صبر دوگونه خوش اومدی رحمت کلام برای لایک رحمت لایک با برو خور خود بودسته کلوچ با بگو کلوچه کسی لایک ورده رحمت کسی که اومده رحمت خوش اومدیدم ما کسی ماما چطوری خدیتی ما موندم رحمت کلان مونده باشه صبر مهمون شوید از او رحمت من اینجا دهقانم و بلیت چند تا مونده با بلیت وزیرش دوزی نیم زیادش موندگی قریب نمیشیده برای ما اگر همی آدمایی که در افیرو میوین یک دونه بلیت بگیرید تیز درک تمام میکنیم
тестара чира мегзаронем, конкурса мегзаронем. бахшу ба хурсандӣ. мама читвириқ дите алайкум салом. манижа меҳмон шавед, гап нест. 24 нафар бахили нинад лайка монед. 10 нафараш лайка намондай. ассалому алайкум душа мусулманка. алайкум салом. сози хуби хоҳарҷон, чӣ ҳол дорӣ? чӣ корако кадестӣ? фарзандаку созан. касоне ки намедонанд, нисо я 2 билетак намехарӣ. дар конкурси мо ҳастай 1000 та билет, 51 та приз. нархи билет 50 сомон. бар русӣ боша 300 рубл. дар призои мо дохил мешавад стиральни машинка автомат 2 то, полавтомат 4 то, палисоз 5 то, пилта 5 то, пилтаи сенсорни майдакай, микроволновка боша 3 та, духовка Евролукс 5 та, измельчитель 5 та, миксер 5 та, каструл нержавика 2 комплект, 5000 рубла 5 конверт, 3000 рубла 10 конверт ва боз ҳамон рӯз сурприз мешавад. алҳамдулилло нағз апаҷон, шумо созем хубен? иншалло шукронаи худо созем. оминабону алайкум салом, хуш омадӣ. манижаҷон меҳмон шавед канали манда гап нестай. мама читвириқ дите влог чида номерои мусулманкара надодимада. акай соли ахир номерома тақсим кади билет намегирам. ҳоз бе билет бигир охи. ҳоз билет нагирифта я 10 та билет бихара ба. нисо алайкум салом. обина шудам шумо да. ассалому алайкум апай зеби. нисо алайкум салом. сози хуби бачаҷонот созан. сабр раҳмат қандул. хуш омадед. 24 нафар омада буд, лайкушона намонда бобур омада рафтан. лайк ягон пул намега. ина билет мон ба плай, лайкомон бе плай монед. ин мусулманка намегира, мегира мусулманка апай зебу. нисо ҳози чанд кас омада гуфтаган иё мегиран. неқ мегиран, некем ҳози не, сразу не. чия меҳош? чӣ? бур дар рӯи курпача хӯрам? ё дар рӯи диван хӯрам? соз гаштем. шукронаи худо. шумо ҳам ҳамакаса хубен? шукронаи худо. аминабону апа 100 билет нархаш 50 сомони. иқа призои қимат ба дар шумо чӣ фоида мемонад? 100 билет нестай, 1000 та билетай. 1000 та билетай. мо да ҳозирашта и конкурс ягон чӣ фоида намемонад агар ихел бигирем. оминабону фақат ки барои ами хушҳол кардани ами ягон модар ё ягон апа соҳиби як чӣ мешава гуфта мо ами хел конкурс кардастем. ҳам дар канал тағйирот, ҳам дар ягон кас ягон чӣ ҳамун чизе ки рӯзғоре надора мегира барои ҳамо. ҳози сум нест тобистума. фаризаҷон хоб ми? бале фариза хоб. имшаб омад ина ози мера кардамда сумони гуфт соат 10 саҳар хест ай хобуш кор рафт оли наомада. акай сола чӣ ба намегирам? мегира. чай ҳози на апай зебу нисо мегира, не душа мусулманка мегира. ҳоз бо яду каси дигам гуфтаган ва ё мегиран. апай маматиҷике кати группаш барои ҳамо ҳоз мегиран. остосанакем то бистума баъди бистум бисёр таргиш мегиран. хуш омадед ҳамакаса. лайкора бимонед. чандта билет ҳаст ҳоли? ҳози ҳастай апай зебунисо хута аниқ мемонам. агар билетам тамом шавад дуташа мемонам та. чӣ хеле ки гуфти дутара мемонам та. манучер ичи боша чӣ хел бозӣ? манучер давлатов бозӣ дар бозии мо ҳастай чизои рӯзғор. инами стиральни машинка автомат, полавтомат. инами хели 1000 та билет дорем, 51 та приз дорем. нархи билет мон 50 сомонӣ, бар русӣ бошад 300 рубле. ҳози номероро менависа, закрепит мекунем. кадомеда ки дар кораи билет ё ин ки ҳамин рӯз чандта клиент ёфта роид кардам ҷураева. ҳамин рӯз хеле клиент ёфта роид кардӣ. бо айра биқа бо ам хеле роид кардам бигӣ.
Ҷураев. Ассалому алайкум созен Фаррухшо, алайкум салом, нав эфир каде. Эҳа конкурс сар кардем. Ҳо, дудар конкурс сар кардем. Чӣ хеле билета мехарем? Нисо ҳозир ин инҷа номери телефон менависа. Дар ҳамун номер пайвастай чиё? Карта Сбербанк ва номерои имо WhatsApp. Вақте ки дар карта пул гузаронди, чекша равон мекунӣ, билет метиҳем. Дар Россия не дар Тоҷикистон. Чӣ хел харидан дар корохи билета? Нисо ҳозир ин инҷа менависа Ҷураев. Ина номер Сбербанк WhatsApp да ҳами номерои вайни номерои Тоҷикистон да Душанбе Сити пайвастай. Ина закрепитишку. Ҳа, фаҳмидам. Унам хеле. Вақте ки менависед, ман як чира мегум то на лайкоро мондан бигиред, ман нақл кунам. Вақте ки роҳӣ мекунед, чека роҳӣ кардед, агар дидед ки дер боша, тоқат кунед, иншоалло ки баъди аму чанд саате набоша, аму билетона равон мекунем. Шумо ҳам чека роҳӣ кардед, ассалому алайкум нависед, барои бозӣ ном, фамилия, номери телефон нависта роҳӣ кардед, ҳамуро роҳӣ мекунем шуморо. Шумо зиқ нашавед, переживатам накунед. ҳатман ки равон мекунам. Вақте ки шумо пул меояд, ҳам дар Сбербанк агар дар Сбербанк бизгаронӣ вай смс меояд, дар Душанбе Сити ҳам смс меояд. Ягон грамм зиқ нашавед барои билетотон. Ном, фамилияи касе гузарондага меояд. Ягон каса дар ягон кас наменависем, ягон каса перепутат намекунем. ҳатман ки меоемша. Апай менеҷа ҳами призотона дорем. Шукронаи аллобо нияти бурд кардан не барои поддержкаи шумо мегирам. Гап нестай хоҳарҷон, гап надорум. Бароям мегӯм ки якум конкурсаку я поддержка кунед, я бигзара, баъд дига одамо ки мебинанд ба боварӣ мекунанд. Ихеле якум конкурсо поддержка намеша. Толик Гулов, хуш омадед. 30 одам 20 лайкоро бимонед. Тез бинависед, ай балкон буфурӯед, тез бинависед. Тез мехонам, ҳамата мехонам. Апай Зебунисо, алҳамдулилла, нағз шумо созен хубен иншалло. Ассалому алайкум. Алайкум салом кухня. Хуш омади шогирд. Ҳа, манам ҳика бора намегум ку. Ана ҳам мусулманка агане 10 тагир. Ассалому алайкум. Алайкум салом мегадуша. Не, мегуфтаги 3 мегирам, 3 мегира. Акай соле. Лайкотона бумонед. Инам хеле касоне ки дар балконам буфурӯед, навистан бигиред, ман шуморо мефаҳмам, гӯш мекунам. Апай Зарина да паделица накардам. Ина мусулманка да кати робия равон кардам, вай да равон накардам. Паделица кунед. Барои поддержка акай соле дарвозӣ нестен случайно. Ҳамхел меган, на дарвозиёро даст доди орунӣ ба қафам меган, чӣ меган? хуш омадед ҳама каса. Як бори дигар дугон чизе нависен. Ягон чи бинависем мегӣ? Охо ман ҳеч чи нависта наметавонам. Чи да ман кабутак нестам. Охо худут главный, худут короли чи бо, чи хеле кабутак мешавӣ, королаи. Ку манеҷаҷон я эълон ку 20 подписчикум намераса барои эфир кушода шаванд. Кухня ҳозирам, ама 20 подписчик ҷамъ нашида. Подписчик гуфти гапои учай бентин. Дӯстони азиз, кадоме ки дар ҳамин кухня натиҷа обуна неста, обуна шавед. 20 подписчикш намераса барои эфир шӯшидан. Иам эфир мекуна. Ранги мо одами ними лақия мелақа бисёр. Манеҷаҷон охирон видео ма як соб монед. Гап нест апай Зебунисо. Ма ҳеҷ 1000 нашудам. Апай Зебунисо оли 1000 шудагӣ нестӣ? Дугонаҷон чизе навистен, шумо ман нав омадам. Сабр. Мара гуфтести ё ягон каси дигара? Мара гуфтеста бошӣ. Ма гуфтестам ки кадоме ки билет харидан я яктаи дутаи билет бигиред барои поддержкаи канал. Ма ҳеҷ чи нанавистестам. Ма гуфтестам ки вақте ки дар карта пул мегзаронед, чекша равон мекунед WhatsApp да, вақте ки ҷавоб наметиҳанд иқа ждат кунед. Барое ки WhatsApp-и шавармай.
не 82 пот кардагиам. Ман 84 та дорам. Маймон намешазӣ. Ман ин рӯз санҷидам нашид. Мада меҳмон шавен 1000 шавам. Шуморо ҳамонро навнақл карда иста будам ки вақте ки шумо мегзаронед ҳамхалӣ чӣ кунед. чекшаки гузарондед тоқат кунед гуфта ина хали карда иста будам. Да ручкаро хали карда иста будам. Нанавистам ҳечи. баъд ина иҷода ина хали ҳарчи менависам. Да ина хали девна. ина бо айма фариза ёд гирифтаги вале ман фаризаро нависта ношуд нишон будем. фариза ёд гирифтаги ина дафтар чикор када. Очо биё и қаг менависам гуфта. додам шуд ин хали када. иҷора хай обични худам кадагим дар мефир инҷошам фариза инам халида. мада мемон шуд 1000 шавам. эй дӯстони беимону меҳрубонам. ассаломи иззату шиносу гармбарору қадрдонам. ассалом шодам аз дидоратон аз лутфу аз гуфторатон доим бошед саломат ҷони ҷонам. ассалом чияй маҳваш буро пеши фариза пеша паш буро будав. ассалому алайкум дӯстонам макасозен ки навистестай. майнем хеле кадестам ҳечи нанавистестам. майнем хеле кадестам худам. дугонаҷон кӯдакои ширинатон нишон тиен илтимос. ина яташ немҷо омада зуқида истодай ки фариза ховай ӯ калонош хай зиқ мешаванд. ҳамида билет чанд сум? билет 50 сомон ба русӣ 300 рубл. неми номеро дар боло. дар тело смс омада гавнамо апаи фаберлика реклама ко гуфта буд. авай бо ин рӯз гуфта ки реклама накун. ман майлаш нависта будам на бо ҷавоб додеста. ҳамон навистеста. билет 50 сомонӣ ба русӣ 300 рубл. апай манижанав амиҷа хона гирифтем то поли хонара канда партофтем. гӯё ки навастройка гирифтем ремонт кадестем. мардакам шаву рӯз материалша кашидесай. дилам намешава оли озирашта расход накардестам. апай блюда созен хубен. шукронаи худо соз додар шумо созен хубен. мама мустафо алейка салом хуш омадӣ. генаевич хуш омадӣ алейка салом. созен хубен. шукронаи худо хуш омадед меҳмонои нав. ассалому алайкум. мефорам марам ва михелиода бозӣ кунам. неки мардак намемонад. чанд қаи билетотон рафт? мама мустафо қариб нимуш рафтай. асмоабону сози хуби иншааллоҳ мегӯяд. душа кухни зебунисо созена макаса. ҳама каса қай хуш омадед дӯстони азиз. касоне ки нав омадай хуш омадай. чӣ фаберликда кор мекунад? даст бардорама чизе заказ мекардагӣ. ки фаберлик сабр иҷа фаберликда инаи кухня кор мекунад. алҳамдулилло нағз раҳмат шумо созен хубен иншааллоҳ акай юқуб. ваҳ ҷураев кай кор додромадӣ? ман нағз раҳмат шумо созен хубен. худо ҳамеша хубу блюда саломат бошед. манам кор мекунам. ва апои зебунисо кай сар кадӣ? як бор ма гуфтам та не гуфти ку ӯ сол мара паддержка накардед. ама та гуфтум ман ном навистам кардиян кор намекунам. ма пага шавҳар ма биёян билет мегирам. гап нестай давно. як бор ма гуфтам гуфти не шавҳарам намемона гуфти ку бахил. алҳамдулилло хубам ташаккур. хубед шумо ҳол хушҳоли мо ҳаст иншааллоҳ. асмо инем хеле хай. чанте ки харем мешад ми билет ҳо чанте бихарем меша. баъд пурсидам ку соз гуфтӣ. шумо ай куҷоен? гена генович мо ай хуросон. шкатулка чанд пул дар фаберлика хоҳарҷон? ана мада шкатулка подарка мекунӣ. сар
кардам бад. Фаҳмо апай мавҷуда алайкум салом, раҳмати калом ки омадед, раҳмат барои лайк. Эй дӯст, агар ту қадри мо медонӣ, пайваста биёба назди мо меҳмонӣ. Меҳмон ин атои лутфи яздон бошад, тоҷи сари мову нури чашмон бошад. Нисоя 50 та гир. Дина як кас омад гуфта ки 50 та мегирам, дига куҷо шид намедонам. ҳамхали 50 тагиро бигирад нагарда, байни як рӯз конкурс мешавад. Ассалому алайкум, хуш омадед. Апай мавҷуда мегӯяд. Модари Саид Ҷафарҷон, хуш омадӣ. Алайкум салом. Сози хуби бозӣ доба баробар баро раҳмати калом модари Саид Ҷафарҷон. Саид Ҷафар чӣ халай созан? Хубан? Ина номер нависеса апай Зибунисо. салом манижасози хуби ҳами ими якҷо боша. Алайкум салом. Шукронаи худосоз. Да ҳами эфиро буд, намедонам номер заказ кунед. Акай Солеҳ. Гап нест, мегирам админ. Нархаша гӯед. Салом, иҷа чӣ гап? Суҳроб Холиқов. Алайкум салом. Иҷа мо бозии конкурс сар додагем. 1000 та билетай. Нархи билет 50 сомонӣ. Призмон боша 51 та призай. Баррусӣ боша 300 рубл. Эу хало даморо гапошона гӯш накад, дурӯғ меган. Майла ватсап имон. Суҳроб меҳмон шен. Мусулманка. Ва алайкум салом. Раҳмат. Акай Солеҳ яке бигиран. Яке бигиран. Ана. Яке бигиран. Пага бозӣ меша. Ҳамеша ҳамхали бигиран. Пага бозӣ мешава. Як ёри вафодор надорам, ки надорам. Як мунису ғамхор надорам, ки надорам. Дидам ҳама ҷо ҳилаву найрангу дурӯғ аст. Дилдодаву дилдор надорам, ки надорам. Манижаҷон и рамо чизои хузур монде неки. Куҷо биёмта? Хушори? Эма ба худо дуо кунен дар ҳаққи мо мошинаи либосшӯяк ҳадди аққал савоб мегиред. Бовар кунед. Ням Сумайя Сафарова я билет гирифтагӣ, агар ки бубурад на мошинаи ҷомашӯира шишкашол будай. Салом апай манижа Зулайхо. Алайкум салом хоҳарҷон. Раҳмат манижаҷон. Худоро шукр хеле беҳтар шудагӣ. 8 моҳ шид. Шукри Алло. 8 моҳа шид. Худо шифои комилаш бития. Ва ҳузур апай булюдая эълон кунед видеои навма хабар гиранд. Дӯстони азиз, кадоме ки дар ҳамин канали Яқубҷон обуна нестед, обуна шавед. Видеои исломӣ дорад. Ина видеои навш. Марҳамат. Дугонаҷон чандаи дига билет монд. Сабр ҳоли нимуш мондагиай. Мусулманка одаме мегирифтагӣ иҷада наменависа. Да ватсап менависа иҷада навис, значит паказуха мекуна. Язна салом созин хубен. Фаберлик ба кор каросен. Ман не. Закия. Ва алайкум салом апай манижа. Закия хуш омадӣ хоҳарҷон. Ва алайкум салом Зибунисо. Дафтар безев наку. Дафтар безев наку. Ҳама каса хуш омадед. Касоне ки нав омадаи намедонад мо конкурс сар додагем. Дар конкурси мо ҳастай 1000 та билет, 51 та приз. Нархи билет 50 сомонӣ ба тоҷикӣ, ба русӣ боша 300 рубл. Номеро барои заказ +7 999 358 88 04. Имо WhatsApp ва Сбербанк пайвастай. Дар номерои Душанбе Сити боша 902 02 18 25. Дӯстони азиз, дер накунед, вақти худтонро бисанҷед. Призои мо боша ҳастай стиральни машинка 2 дона автомат, 4 дона полуавтомат ва 5 адад палисос, 5 адад духовка Евролукс, 5 адад измельчителя Евролукс, 5 адад миксер, 3 то микроволновка, 5 та плитаи сенсорни майдаҳак, 2 та набор кастрюля нержавика ва 5000 конверти 5000, 5 та 3000, 10 конверт.
мегӯ меязна кор касодиян ку. раҳмат. ободу сарбаланд бошед. ҳамаша апаҷони булуд раҳмат барои дастгирӣ. усмонҷон алайкум салом. чо кади, чӣ ҳол дорӣ? камнамо шиден? алайкум салом. камнамо нашидем, худат камнамо шидӣ. мо ҳар рӯз эфир кардастем, ҳар рӯз видео кардастам, конкурс кардагӣ. марҳамат, билетхар боши, билет 50 сомонӣ, ба русӣ боша 300 рубл. номеро дар боло ватсап, имо, Сбербанк ва Душанбе Сити. салом алейк, добрый мама влог. алейкум салом, хуш омадӣ. номи духовкатон чӣ буд дугон? номи духовкамон Евролукс. салом алейк, созен апа нағзен рецепт таҷичка. хуш омадӣ. алейкум салом, шукронаи худосоз, худосози хуби. апай Зарина, хуш омадӣ. алейкум салом. эй Юсуфи канъони ман, ёр аз куҷо ёбам туро? дудида бинои ман, ёр аз куҷо ёбам туро? эй Юсуфи ҷони падар, аз ту надорам ман хабар. олам кунам зеру забар, ёр аз куҷо ёбам туро? раҳмат, раҳмат. хуш омадед ҳама каса. 42 нафар, 3 лайкҳоро бумонед. лайк. ва алайкум салом Зарина бону, хуш омадед. алайкум салом, хуш омадед апай Зарина. хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз. чӣ гапа иҷа Ёсинҷон? иҷа мо конкурс эълон кардаги. Юсуф ҳамиҷа. я бор дигам бихонам мувофиқталаб. эй Юсуфи канъони ман, эй ёр, эй Юсуфи канъони ман, ёр аз куҷо ёбам туро? дудидаи бинёи ман, ёр аз куҷо ёбам туро? эй Юсуфи ҷони падар, аз ту надорам ман хабар. олам кунам зеру забар, ёр аз куҷо ёбам туро? Ёсинҷон, иҷа мо конкурс дорем. дар конкурси медонам, дар конкурси мо ҳастай 1000 та билет, нархи билет 50 сомонӣ, 51 та приз ва ба русӣ боша 300 рубл. номеро дар болои экран закрепитай. имо, ватсап, Сбербанк ва номерои Душанбе Сити. Мамович, чӣ гапа иҷа? буру маҳваш халина хуб дар хона бухор. иҷа конкурс. Зарина Сарои хоҳарҷон. Ёқубҷон салом, раҳмат, хуш омадӣ. ҳо, ман Юсуф ном дорам. соф салом, раҳмат. асал салом аз ғарибӣ. алейкум салом. акай солази соз, раҳмат, худтон созед. духтари зури манижаҷон, ҳамиқа эфиро мешавад, фақат худта тамошо мекунам. ҳамиҷо даём кати ҳами кӯдаку саргардон. фаҳмо раҳмати каллон. хуш беҳтарин бошед ҳамеша. Зарина билет чанд? билет 50 сомонӣ. агар дар картаи Душанбе Сити бигзаронӣ, агар дар Сбербанк бигзаронӣ 300 рублей. акай Солеҳ Зулайхо ёвем мегӣ? акай Ёқубҷон бинавис шерма. шер хондан мегирам. иҷа одамо чӣ харидан бигирам билет. марҳамат, номеро дар боло, номеро закрепитай. имо, ватсап ва Сбербанк. дар авай пайвастай. дар номерои тоҷикӣ бошад Душанбе Сити. ма ирӯз видео кардагим. воҳ Зарина итакнику бихиштай хад мекунӣ. приз чай? приз Ёсинҷон, приз боша дар призи мо дохил мешавад стиральни машинка автомат, 4 та полавтомат, автомат 6 килоай, полавтомат 7 килоай, 5 та духовка, 5 та пилтаи сенсорни майдак, 5 та измельчитель, 5 та дига миксер, 3 та микроволновка, 2 та набор нержавика ва 5 конверти 5000, 10 конверти 3000. марҳамат, касоне ки харидорӣ карданиян, инами болода ҳастай, видеош ҳастай. ман ҳамаи ҳамин чизоро нишон додагим. ай магазини дар магазини чиай чӣ меганам ҷара Султони Кабир. ай агар шумо хоҳед, агар шумо бурд кардед, билет гирифтед, агар ки бурд кардед, шумо агар нахоҳед ҳамун таҷҳизота гирифтан, мо пулша дар ҷои ҳамун пулша мегзаронем дар картатон. агар ки хоҳед таҷҳизота гирифтан, ман худам мерам ҳамун магазин, шумо дар мошинтон бор мекунам, метиҳам. ба пеш бобо раҳмат, хуш омадӣ. мурод Мамадиев, хуш омадӣ. апай манижа, апай Заринара
чорникин чува биҳиш ё дузах дига никотимиум да ҳаққот ки дуо кардем ествестини биҳишт мерай. Аҳа. Ма яке бурам ма да Москва чӣ хел меша бад. Яке бури да картат мегзаронем сумша. Без проблем. Хучкин. Алейкум салом. Хуш омадӣ. Жушкин. Пушкин будагист намедонам. Билет чанд қанчадан билет? Анаку 50 ба чанд мешед? 50 сомонӣ ба 300 рубл бинависед. Ки узбаки намедонад дӯстони азиз? Бинависед 300 рубл. Чанд қай дига билетон монда манижаҷон? Баъди ҳамаи оператсиятон баъди 1 моҳ ҳамура мешиден. Ман мешам ба метарсум мегум ягон чи нашад. Хамурос? Ва ма баъди 1 ҳафта хамурос мешидам. Хамурос ку ҳечи намекунам. Мара духтур ҷанг кард ки раб гар хамурос кухта хеле ленивӣ наша. Ин мурғ ки буд? До мурғ. Мурод. Ҷураев нанавихали гапо. Иҷоза накун. Тухмкунӣ рафт. Гул агар зебост дар бар хор ҳам дорад. Бибинад. Бема шероро бихонам. Не рубл бинависа. Пай зарина какой танга. Гул агар зебост дар бар хор ҳам дорад бидон. Об агар соф аст ҳарчанд мор ҳам дорад бидон. Кӯҳ агар ҳарчанд дар ҷор аст ту фиреби ӯ машав. Дар канораш қиссаву асрор ҳам дорад бидон. Ту бо қалби вайронаи ман чӣ кардӣ? Бубин ишқи девонаи ман чӣ кардӣ? Дар абрешими одат осуда будам. Ту бо болу парвонаи ман чӣ кардӣ? Апа овозат хаста нагардад. Раҳмати калон Аминабону. Я тебе люблю. Юрак. Аминабону беҳтарин машин бор уйда. Машин стиральный машинка. Не настоящий. Девчачий машинка стиральный. Ина красавица има, хош хестай. Красавица има. Касоне ки миёед, ма як гап мегум тона касоне ки ҳам хали ҳарчи менависед даъни хали гапои бемаъне. Иро бифаҳмед ки ина инҷа шаварм аст, ма 4 та гудак дорам, хали ҳар гапои бемаъне тона нанависед. Ту да нон будавид нон буда. Вой ё, хебра? Ма чудо. Ассалому алайкум. Нағзен дурустен тинҷен шумо ки чӣ кораен? Зимистон. Алейкум салом. Ягон кора нестам. Хонашинам 4 та гудака нигумин. Манижа гап мети. Рост мегум охе. Ма баъди 1 моҳ шидум бо метарсум нав кам хуро шидам. Фақат бульён амеам. Ваҳ чуҷача. Бизан бихоҳама чира тамом. Намия чи лишни буд гирифти партифтиша. Дили безорам. Алейкум салом. Хуш омадед. Шукронаи худосоз. Худосози хубе апаҷон. Фарзандо хубанд. Ва алейкум салом. Ҳар марди шутурдор увайси қаранӣ нест. Ҳар шишаи гулранг ақиқи яманӣ нест. Ҳар сангу гуле гавҳари ноёб нагардад. Ҳар Аҳмаду Маҳмуд расули маданӣ нест. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед апай Зайнабҷон. Бемаънӣ нанависенша чорникин апа. Ма зан астум. Номи бачама Ёсинҷон. Гап нест. Манижа сози хуби фарзандо созан. Шукронаи худо соз. Ман нафаҳмидам ин ягон бозӣ. Бале бозӣ дорем, конкурс дорем. Дар конкурс мон 1000 та билетай. Нархи билет 50 сомонӣ. Призо боша 51 та приз. Баруси боша 300 рубл. Номеро дар боло закрепитай. Сбербанк, WhatsApp, имо пайваста. Дар ҳамин номеро
метавонед ки агар шумо билет харидорӣ намоед Сбербанка чекша дар WhatsApp равон мекунед ба шумо номери билет дода мешавад. сози хуби билет чӣ хел харем? Юсуф Сайдалиев инами боло дар номераи Сбербанк WhatsApp дар Сбербанк сум мепартоед дар WhatsApp чекша равон мекунед билета метиҳемтона. Салом апа созем хубен чӣ ҳол дорем ватанҷон тенҷай боду ҳаво чӣ хелай фарзандо хубан бо ёди Аллоҳ бо шукронаи худо созем хушомадӣ алейку салом аз шумо пурсем боду ҳаво инами саҳарӣ салқин кадай борун задак дина бега саҳарӣ салқинай озод хаста набошад раҳмати калон хоҳарҷон ёсинҷон ҳамин хел кадесемшон бетарбияора ухали чизора меран ва ёхчон автоматӣ нами ҳама барои чӣ кабутакай барое ки ваёра равон кадан дӯстони хубам як дастгирӣ кунед видеои наома мега ёқубҷон манижа бугӯ кори ма дар дастгоҳи худум кор дунё ба касе намонд намемона биё дӯст шавем дӯстӣ мемона имрӯз хушӣ кунем бо ҳам якҷо оянда чӣ мешавад худо медонад. Чӣ призо дорем на пашка зимистон? Призои мо ҳастай 2 стирали машинка автомат 6 килоя, 4 пол автомат 7 килоя, 5 духовкаи Евролукс, 5 плитаи мини сенсорни майдаҳак, баъд ҳастай бо 5 измеличител, 5 миксер, 3 микроволновка, 5 конверти 5000, 3 конверти 10000. Ҷон акаш да балкон Мирзоева Мавзуна салом апаи чӣ бозиай? Бозимон бози инами 1000 приз дорем 1000 билет дорем 51 приз дорем инами боло да имо WhatsApp Сбербанк закрепитай ва Душанбе Сити картай Душанбе Сити кадоме ки Душанбе Сити доранд ва метавонед нархи билет 50 сомонӣ ба тоҷикӣ баросӣ боша 300 рублей ва Юсуф Бекори эфир дуромадӣ мусулманка зани ба фикрам бале мусулманка занай хушбахт бошен апа чӣ гапу хабарҳо ҳичи хабарҳо ҳам нестай бешухе салом апай манижа кира оператсия мекунанд дар оператсия ҳамун рост мешавӣ духтур иҷозат метиҳамо дар ғарибии мардум оператсияҳои вазбин гузаронидан дар тагои кислород хоб будем 4 бор наркоз хӯрдем мусулманка номерота роӣ Юсуф бозӣ кай сар мешавад Юсуф ҳамин билетҳо тамом шид пагавуш бозӣ манижаҷон мо занҳо фақат дар дастгоҳи худмон кор мекунем худоро шукр маошмо намехӯшем рост гуфтӣ акай соле 3 конверти 10000 не 10 конверти 3000 хай ҳар душ як хел меғалта ҳар душа чӣ мешуку салом анижа севчарун лаган ман раҳма намурдем шукри худо ба ин рӯзҳорам расидем иншалло номероро додум та гирифта будӣ чия Соня кашлок да каш пубте ин номбой броду нони майдак дор аку дига кор надорем хушомадед амакаса дӯстони азиз нами Фариза нозу бозор кадестай нони чӣ мехӯрдай чӣ чӯ ма гира дора нони ухалаи харида будум нони нонбой харида будум ҳамин сари ҳози хамир кардагим мегум ман нони хали намехӯрам нони нонбой мехӯрам бароям мегум ки биро фарига аҷа давида када бигира биёя салом созен апаҷон сафо холов хуш омадӣ хоҳарҷон шукронаи худо созем шунав пандам писарҷони падар бош аз ӯ доим хабар гир бохабар бош чӯ шуди пиру бигашт қомат хамида асои дасти пирияш барбар бош писар дар зиндагӣ ёди падар кун кӯлоҳи иззату тоҷаш ба сар кун ҳо созагани апашка ку хута нишон ку мусулманка ку хута шинос ку мусулманка шав апай манижа мега зиғ наша язна шӯхӣ мекунам и акам серьёзно гуфтестай ку шӯхӣ мекуна
чинака апай Амазонка алейкум салом хуш омадӣ. Ба ҳама салом. Памир Клиша Мира алейкум салом хуш омадӣ. Аллоҳи мутаол ҳамаи шуморо дар ҳифзу амони худаш нигаҳдор бошад иншааллоҳ. Омин. Алейкум салом хуш омадӣ апай Рухшона Ёқуб соб мондум. Апай Амазонка омад. Сози апа ман мухлиси ашадӣ шумо дӯстат медорам ба худо. Ин ами чуҷаҳо айфонди дастгоҳи худмон даромади дастгоҳи инами кори ман инами айдайна кори ман сар мешавад. Ё хоб будан ман эфир кунум гуфтум спокойно кину бедор шидан. Ёсинҷон ман зан соҳиби 2 фарзанд 23 сола. Шумо чӣ? Ободу сарбаланду хуш бошед. Як ҷаҳон ташаккур. Мусулманка ман шӯхӣ намекунам. Ман ростша мегӯям номерота те как хоҳар охи шумо чӣ фикр кардестен? Салом Ёсинҷон. Амазонка апаҷон сози хуби фарзандо созан чиҳо дорем бодринготон чӣ хел шидаи парникотон? Ҳо гирифтам апай манижа раҳмат апай Рухшона кати гап задам апай хосият имошон киштагиян. Ғарибон теҷех алейкум салом. Апай Маматиҷике алейкум салом. Салом душам. Акай солем медонам как хоҳар. Охи ман метарсам. Ман мухлиси ҳамаи шумо вақт дошта бошум видеои ҳаматонро тамошо мекунам. Раҳмати калом Памир Криша Мира. Ман соҳиби 3 фарзанд шукронаи худо мусулманка таваллудум 1994. Че нима буди Ёсинҷон? Ёқубҷон худо имрӯз дари раҳматро бар рӯи як-яки дӯстонам бикушон. Беҳтарин неъматҳо, беҳтарин фурсатҳо ва беҳтарин оқибатро насибашон бигардон. Омин. Ассалому алайкум апай Рухшона созин хуб бедем. Ваҳ апай мо омадо. Кулуч те админ. Кулуч буте ғарибонда. Ва алейкум салом апай Амазонка. Ёсин машаллоҳ апаҷон беҳтарин. Акай соле кадом шаҳрден шумо? Москвадан. Да амони Аллоҳ бошен апаҷон блюда. Майлаш хуш омадӣ додар. Бекор шудӣ бо тобу хубиё. Мама алейкум салом хуш омадед. Мешава рӯз то бегаҳа дар даруни ҳамун парникон. Гуфтам охи мара коргар намегирӣ? Кор када мегаштем. Морам пад Москва идаем. Ида Москва ида Москва. Созин хубен шукронаи худо соз мама. Апай мама чокадед. Видео контестез Амазонка шумо чӣ ба эфир намекунед? Мекуна куда канали влог Германия мекуна. Салом алейк ба ҳама. Галина Ивановна хуш омадӣ. Алейкум салом. Айнами айнами ҷо кун немҷа. Дута маленький биги биёша. Агар боша, агар набоша, у собрай магазин биги биёша. Салом алейк ба ҳама. Апай Амазонка чанда билет гирифт? Апай Амазонка ягонта билет нагирифта ӯзи. Аллоҳ ёр мададгор бошад иншааллоҳ. Асмообону сарбаланду сарфароз бошӣ. Алейкум салом Ёзуҷон. Кадом шаҳрдаин апаҷон? Очаи Сафи Аллоҳҷон сози хуби раҳмати акай Ёқубҷон ҳамдара. Хай дӯстони азиз ҳама каса хуш омадед як бори дигар. Касоне ки нав омадаи нав ба канали мо пайваст шудаи намедонам мо дар канал конкурс кардастем. Дар конкурси мо ҳастай 1000 та билет 51 та приз. Нархи билети мо 50 сомонӣ бароси 300 рубл. Номеро дар боло закрепитай. Марҳамат касоне ки харидорӣ карданиян дар WhatsApp нависанд. Мо дар Курская область город Железна город. Амазонка неки коргарш айпарник отказка. Биё мегирам ато айчанд марака ақиб мон. Салом Симсим. 900 рубл партом чанд билет мешавад? 3 дона билет 900 рубл да. Билето чанд қа мондай? Сафо Холов. Билето ҳаст айда ҳама ҳаст. Апай Зайнаб алҳамдулилла нағз ягонта ма пул надорам. Ва апай Амазонка шумо пул надоред? Тамом. Мо тамоман надорем. Ана мегира Амазонка. Бодрингота бифурӯш. Да ҳамсоя реклама када. Мамнунам аз шумо. Аллоҳ хушҳолу насибатон гардонад. Асмона абоно.
ҳама каса хуш омадед як бори дигар. Салом алейк, чанд будай ва чанд приз дорен? Алейка салом, билетмон 1000 донай, нархи билетмон 50 сомонай, 51 та приз дорем. Призои мо ҳастай стиральни машинка автомат 2 та, пол автомат 4 та, духовка 5 та, плита 5 та, палисос 5 та ва измельчитель 5 та, микроволновка 3 та, 2 набор нержавейка, 5000 5 конверт, 3000 рубла 10 конверт. номи карта чӣ мерояд? Номи карта нами номерода Ҷураев Фаридун мебурояд. Апай Рухшона магазинчи пул надошта боша. Амуро мегу магазинчи бо дрингдор. Номерои худтона партон та апай манежа хурсан шидум кати Амазонка гап задум гап нестай. Ҳо саҳар бро бо дринг фурӯши Амазонка. Номи карта Фаридун. Амин. Ман ай манежа гирифта будум, бой додум, дига гӯш кашид. Яке аймо мебури охе. Пулои манежа да бой додагита мебури аймо. Дига хурсан меши, дига мебини ки ҳар дафт 100% шаме. Мултиварка нест, не мултиварка нест ай. Агар хоҳиши хали бисёр боша, оз ида фурӯхтем, баъд дафъи дига кардем, мемонем чизое ки дар кора, ям мепурсем, одамо пешниҳод мекунанд, ба мо чӣ мекунем? Қабул мекунем пешниҳодошона. Айбҷон тиҷета канали мада подписаться кунед. Апай Рухшона бекунада насухта будай. Бо дринг касал шидай. Чӣ касал шидай? Чаш расидаиша бисёр нишон наде. Лайкоро бимонед 50 одам мондаку 38 лайка. Оха ҳамун лайк бепулай. Билетомон ба пулай. ҳама каса хуш омадед як бори дигар. се духтаракон будем. Апай ич кунак шидай. Чала кунак чалат гу? Куятш нишон тесони? Не, чалои Соня бема нишон тем. Ина хали чало зимода шидай. Дӯстони азиз. Тило, нуқра, бриллиант аймод рафтаги айда. Хушру тофтестай. Соня ёра кадайна. Ҳам хали кадестай хоҳараш да пеш шиштия. И ай дугона шайбо нараси. Баба чӣ кор кадести да упарни? Апай Амазонка худат билет гирии мултиваркара мемонум ҳами бозида. Ай манежаи худат напази ҳамуҷада апа. Амазонка неки гап надорум, бисёр хушрӯ мехӯри. Кай ки видеота тамошо мекунам, агар серам бошам мефурам хӯрам. Бешухо ҳами апай Амазонка мехӯра ку бо ҳами нами омада буди ку ҳами дидам та фаромӯш кардам. Апай Амазонка ман наму Заҳрова доштум як бақлашкача метим та гуфтам хай шумо ку рост хонатонам намерафтаед ту метим гуфтам фаромӯш кардам. Я та Заҳрова дорам ҳички намехӯрнавая. Салом алейк ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. Иншоалло ҳамагӣ хуштоманҷон, хусурҷон, хуш омадӣ. Келон сози хуби чӣ ҳол дорӣ? Келин алейка салом, хуш омадӣ. Газида телефончи. Алейка салом литли. Апай манежа Заҳроваш чизе? Заҳроваш инами апай Амазонка мега ку Заҳроваи занҷабил охи. Ваҳ Заҳрова наход битя маймун. Охи худуш мега Заҳрова ку ма ямой мегум охи. Салом алейк апаҷон. Ман ҳамаи чизҳое ки шумо гуфтен дорум. Дар ҳаққам дуо кунед ки фарзанддор шавам апаҷон, илтимос. Самир Пиров. Худоҷон дар ҳами байни намози хофтану намози шом фариштагон омин кунанд ҳами якта не сразу дута кӯдакдор шавед. ҳаму авқотхӯри Амазонка зур буда не салёни карда ҳамаи авқоту ба салат.
خوش آمدی محمد. شکرانه. اومیا جان خوش آمدی محمد. ها ساز کردی ارسیکولا را فراموش کردی زهروا را فراموش. ها در مرزیل نمودم خونکک شو گفته رفتید کو با همه چی آخ شما رو دیدم در شوک زدم خیلی. جان مایله شما رو دیدم خیلی خرسان شدم دیگه ایتای فوق تونگا زده شدم. چیزای اساسی حیات برومده ایوا همی قناغز میبینم زهروا را با مرگوه برینجاوه تنیستا نیست همی گپش زور کنه خیلی نه. علیک سلام خوش اومدی اکای محمد. همه کسا در پناه اعلا باشید. نیستای جگر ریخته همه تان در پناه. السلام علیکم منیجا بانو احمد علیک سلام خوش اومدی منیجا جان. بگین مهمون شوند. آمین مرم به خداوند صاحبی فرزند کنه انشالله آمین. نیسا ما شما دا آبونه ایم همین نیسا دا کدام آبونه نیسته آبونه شوند الحمدلله. نغز لیتل چند فریزه فریزه همه کسا خوش آمدید لایکاتونو بمونه. همین دیلالا را با او زنی چیکار میکنه؟ با او هیچ نمیکنه. با او بزن با او خشروه. یا وقت نمیوین همو را کنین خرم اپای رخشونه ایجا در رنگی تاجیکستان نمیشه. اقامه قوم نیست اوی دهانم رفته بود میکنه دوشه خیریت مرا میدید اوجا در همه چیش با مزه ایجا در نها همه کسا پناه علا باشین. بروی دو خونه طرق پرق بسار نکنه دو همه ایجا گاب زده است محنت کده بدا فریزه خوش آمده اپای دل بیازورم. هر گپ نگینم از آن کره اپای رخشانه منم شبنم امروز کتیتون گپ زدم در حق مرم دعا کنید که بچه دار کنه انشالله. اومی اپا جان کدای گوهرم میشه اپا با اوام بله میشه و اوما با او میزدم در آن ویدیوم فقط با او میزدم کو نشان میدادم. اوقات انسان اوقات نمیخوره همیجا چند کسین از برای الله مهمان شد. من هزار شوام همی دوستان عزیز کدام در نیسا آبونه نیستید رومده آبونه شوید یک دستگیری کنید هر دون بخیزه بخونه بره نیسان جگرات ریخته ایدین تیجور اوقات چی کدوم اوقات ساوس داریم همه کسا برو دیگه خوش آمده دوستان عزیز کدامی که نفهمیده بفهمید الان اوزینا نبپده اوقات است بخوره دکر روش نباشه. همه کسا خوش آمده دوزمه یه بار دیگه میرم اعلان میکنم در کانالمون کنکورس رفته است. کنکورس مونده 1000 تا بلیت 51 تا پریزه نرخ بلیت 50 سومانی بروسی 300 روبل نومرو زکرفیت مرحمت
ҳамиҷа торти бисквити пухтастем барои занакҳои шави лави ов лави ов фаҳмидай. Эфир кун апай Амазон гастройка ҷигарот нареза. ҳама каса хуш омадед як бори дигар. Наврӯз бро чӣ призо дорен? Наврӯз бро мо призое ки таҷҳизотҳои рӯзгор, стиральни машинка, автомат, дита, полавтомат 4та, 5та духовка, 5та плита, 5та измелечитель, 5та миксер, 3та микроволновка, 2та набор нержавейка, 5 конверти 5000, 3000 10 конверт. ҳама каса дар паноҳи Алло бошен. Соф хай нисо. Чанд ҳазор билетай? 1000 дона билетай. 1000 билетай 51 та призай. Нархи билет 50 сомонӣ ба тоҷикӣ, 300 рубл ба русӣ. Бугу. Зади. ҳама каса хуш омадед як бори дигар. Раҳмат акай Муҳаммад, шумоам дар паноҳи Алло бошед. Почему? Памир чӣ канал дорен? Памир ҳами фақат свадба Памирда мепартояд, тамошо ки хушрӯ ҳами қарақсои хушрӯ мекуна. Галина Ивановна. Маҳваш илтимос бирда усбуху фалаш накӯқида. Ой. Муҷи гаузасан. Апай манижа шумо беҳтарин занед ба фикрайма. Хеле меҳрубонед, ҳарчанде аз пеш надида бошам. Раҳмати калон марз. Памир Криша мира толка Аллах и всё. Ховарҷон Аиша Бобохоҷаев хуш омадед. Лайкотоно бумонед, лайкоро намондестед. Як савол, чӣ ба да Тоҷикистон ҳамаи блогерҳо фақат конкурс мекунанд, мефаҳмонден? Наврӯз бро анамишину медонам ахман. Тоҷикистон қафо рафтаистай чӣ хел ба пеш. Иш ёд мегири бароям. Ҳеч ки дар Тоҷикистон намекуна, ҳама дар Россия мекуна. барое ки Сафия Қутбиддинова хуш омадӣ. Рост мумкин рост бигим, намедонам. Бисёр одамое ки конкурс мекунанд монетизатсияам надоранд, ами ютуб пулам гирифтагӣ нестанд. Шида пайнисо мешам. Чӣ ҳаром буда якчана пав хоҳар модар соҳиби як чӣ мешава ҳаром будай. ҳама каса хуш омадед як бори дигар дӯстони азиз. Чӣ баҳози билет
нагирифтестанд, баъди 20 мегиранд гуфтестанд. Призо охирон билету даян чӣ? Лопес. Мо призоро аялав надодистем. Мо призоро ай ҳар ҷо додистем. Мо аялав хеле дода нарафтестем. Ягон призо дар ягон мо аниқша намедонем дар куҷои ӯ призо. Ӯ призо ҳамаш дар дили ӯ чи ай куҷо медонӣ кадомиш кадоми рақамай? Манижаҷон шумо гирифтосен аюту пул. Немо аюту пул нагирифтен. Акаҷон соли сози дидум таки худет ҳаминҷа да бидай. Боз омадам. Хуш омада пай мавҷуда. Хафа нашен шумо мардум. Ҳама чиз ба шумо ҳаром мегин. ба ҳаматон суҳбати хуш бошад. Раҳмат. Барои мову шумо 300 рублӣ ҳичи рола бозӣ намекунад. Не ки як зан вақташ хуш мешавад дуо мекунад гуноҳ будай. Манижа дар оила чанд фарзанден? Дар оилаи мо 5 та духтар 1 та бача дорем. Мо дар оилаи хумонда инаи оилаи дар калон шудагим. Лопес баъди 20 оликои шуошон жда доранд. Ба ӯ билетора дар пеши чашмотон ҳамара шури мурӣ мекунанд. Касоне ки фаберлик дар кор мехоҳанд бин кор кунем. Занҳои хонашин оликои хушу мегирен иншаалло. Манижаҷон сози хуби касоне ки фаберлик шукронаи худо соз Оиша Бобохонова. Апа шумоеда катон гап зада будам ҳамоен соф шури мурӣ нагӯ. Чиба? WhatsApp да гап зем амунам. Ҳо фаҳмо Амазонка куҷо шуи? Амазонка рафт. Лейк алейк салом хуш омадӣ. Билет аст олиям? Бале ҳастай олиям. Чӣ дар YouTube пул намегирем? Барое ки монетизатсияро дар Россия куштагия бисёр аудиторияи мо ай Россия буд. Барои аму пул намегирем. Муҳаммад сози мегӯ ман Солеҳ Юсуф кофтушур тоист. Салом салом Дамир Мавлонов. Майло броз мо тамом мекунам. Акат салом Дамир. Салом салом акаҷон созен. Ай акаҷон Солеҳе. Манижа майла ба шумо суҳбати гарм манам меравам. Майла хуш омаде. Солеҳ Юсуф. номи кӯдакӣ дар ёдаш зада. Памирай куҷоши? Апам алейка салом. Ман салом додум нахонди ба фикрам. хуш омадед ҳама каса дӯстони азиз. чум эфира букушум меша. ҳама каса созен хубен. Робия хуш омадӣ. дин ҳамто шуқр кардем қати душа грехта драфте. Солеҳ фаҳмидум Юсуф шаҳан фаҳмидум акаҷони худам. Юсуф Солеҳ агане. Апай Робия салом хуш омадӣ. Билет чанд сум? Билет 50 сомонӣ 300 рублӣ. ба тоҷики 50 сомонӣ, ба русӣ 300 рублӣ. Агар шумо дар Душанбе сити бигзаронед 50 сомонӣ. Агар ки дар картаи Сбербанк бигзаронед 300 рублӣ. Дар бози 1000 билетай 51 та приз. ин михел хай дӯстони азиз. ҳама каса хуш омадед. лайкора монед. апай Робия сози Маюм Юсуф Солеҳ. ҳама каса хуш омадед як бори дигар. призотон чианд? номерома чор накарди чи? призомон да призомон ҳастай 2 та стиральни машинка автомат,
در پریزمون است 2 تا стиральная машинка автомат 4 та пол автомат 5 та духовка 5 та плита 5 та измельчитель 5 та пылесос 5 та дига миксер 3 та микроволновка 2 та нержавейка 2 та нержавейка кастрюля ва 5000 рубла 5 конверт 3000 рубла 10 конверт. нархи билет боша 50 сомонӣ, баруси боша 300 рубл, 1000 билет 51 та приз. номеро дар боло закрепид. рав хоб кун. кира меги гудака? Гудак навай хушхез. омаданам ба мекунам оли. салом шумоҳо дуруст мефарзед. чара кани нишон диҳед. ина нишон додем. алейкум салом. шукронаи худо бугур пиризота кади билетод. И ласточка бедорай ко. И ласточка навай хош хес. Соли иша хов нест. ози ай омадагиш пушаймон меша. манижаҷон видео накарди и бега. Не видео мекунам гуфтам худод ухали гуфти ба ма дига накардам. ага не мекардам барои худод. ба ма гуфтам эфир мекунам набошам. ҳама каса хуш бошед. иброҳимҷон исмоилов чанд билет мондай? иброҳимҷон созта оҷон хуби ихтиёха. ой билет немуш мондай намегири ҳамаша як бора кати коригаротон тақсим кунӣ. ҳа кӯдакдор кӯдаккора мегам о кӯдако навай хушон хестаган нохе асмо апай зарина хуш боше. хуш омадед ҳама каса як бори дига. ҳаманаро мермен якум ту номи хутабумон баъд охари ҳарчи бугу вох бача и иброҳимай ҳо ранги авай туфти себу намедонам лекин вай хеле неста вай ба фикр хеле неста бояд шоҳасанов боша. не душа мусулманка хуш омаде. не хуш рафтӣ чунон рафтӣ угу ҷинҷон айя ҷинҷони нафромадагӣ оли ҷинҷони зузу дар куҷое ҳастанд ҳамиҷо. ва ном намиҷо истоди ҳада ҳам боло касоне ки фабелик дар кор кардан мехоҳанд марҳамат мега пай оишабону марҳамат хуш омада рафт обу ҷинҷони обу ҷинҷони ҷинкорша кард эфир дигари да нозанин рафта хача реклама дорад. ҳо оли ҳам қагизала меша дар усин экран коз бу чанд аккаунти дига кати миёе хай ҷуки салом хуш омадам хай ҳаматонда куҷо дӯи хали ягон чи важне ки давидести худу ҷинҷони нозанин кияй оча ба ман нешида оча ба ман нешида ҳама каса як бор дига хуш омадед лайкҳоро мане ман омадаям вой вой хуш омадӣ вой вой ҳами хай бугу мегум ҳами гапҳоро менависед бо мегум э хай бестам лайкҳоро бумонед охи мардум лайк мон бе плай билет мон ба плай
квартиратам дар ҷои ҳама сайтҳои компютерӣ кор мекунад. ана дӯстони азизам инуд бесед ки Фариза марафаиро дора. Озмиё мехонам то напалш. Не, баста, эфирко. چند سال فیلمه نه؟ Ocha? Tu چند سال فیلمه نه؟ Hamma kasa xush omaded. Ya bor diga лайкотоно бумонед дӯстони азиз. квартирантам дар ҷои ҳама сайтҳои компютерӣ кор мекунад. Оли ман мегумша ҳама одамои гапҳои бад менависанд. номошона бо номерои телефоношон мегирам. дар каналам мемонамшон. монедшона. салом Гулнора Бобоева. алайкум салом. хуш омадӣ. сози хуби ҷинҷак мебинам бошад мемонам. майлаш. алайкум салом. раҳмат. оо чанд план буд дора. марҷона хуш омадӣ. апай мавҷуда. аввал хидма бигӯен реклама кана. куласточкара бинем. эфир ҳозир мепара. зарина ҳамин рӯз я берун биромадам 22 билети блюдара фурӯхтум. буда Фаризаро биё бугӯ. нишон битем шабор. тура биё ту иҷода бе секунд туро нишон битем ба қаҳартон бе ба. ҳамин ҳар рӯза бу бро 22 та 22 шабо фурӯш шид ман намефурӯшам эфир намекунам. биё апаш файро кудеса апа салом бугӯ айҷ биё айс биё айс биё тамаваш бешухи соз ку бо пага брин ки салом бугӣ соз охоха не Салом. ин нағмагари бада иди мигуда иниш хахафа салом Салом. тамом салом апо ако апаҷоно намегед шумо тамом салом тамом ранги чад наштед брид бешухи соз ба Фаризара нишон тиен нишон додум шайна бигазенша айтани маҳамура евил наметонум фақат номеротона меду салом асалчаҳо гирем билет конкурси беҳтарин ман 6 та билет гирифтам бо мегирам бир пахта бигӣ бир апаша бугӯ болои холодильник салфетка бите бугӯ акаша ваҳ чӯ ҷои мара бине иншаллос не бугазенша муча не ина апаш гуфтесай Фаризаро багаз ина хӯя немиро чихали мегаз ина газ гуфтесай багазумта яке худум мегазумша хуш омадед ҳама каса ба бечора гирьян мекунам менши заряд шидаку майла апай мавҷуда проблема нест номерума дар кор боша худам менависумтон заҳмат накаш эвиле бумон охе бугӯ акаша бубанд почам бугӯ оҳо и кандакоя биненшон асалчаҳо мошалло ой асалчо ки кухня ма орӯз видеои киро тамошо кардам оилаи тоҷик дар олмона
Апаи ки охӣ? Саодат. Бугу акан почимаро бубанд. Тамом. Фарик. Буда. Апаш файро ку. Нав нишон дода будум Сониярам ку. Апаши бугу. Папаш файро бугу. Соня. Бия привет бука а папаша. Дрпшо. Assalamu alaikum. Бия хайс бискар. Айс бугзар салом. Bu bana bakın. Sonia Aziz. Çıkayım şuma. این یه خوش نشونده دیسته پرک ده ما تو پریده ساییش شوکی اپا ایمو داده شما ای چی نبوده این اخای بی چوجه کلونی چوجه میدکی چوجه مبگی اینم خیلی خیلی من با دلشه بخونم پوچه وی ببن سونیا نه چی ده کندی آخه پوچه را Ne kanji? فاریکو Ha? واه شیرینکای من فاریک برو چوجه میکنی Ya taş arkadaşlar. Şurada. موجوده پجان شوهر ده موجوده. خوشبو ندیدم فقط سمکه دستم چی که پا ایجا ما بلیت فروخته استیم اپا ایمو ده دست شما نه ایمو واتساپ همش ده دست شوهر مای دو بلیت در کره انی واتساپ زبربنک ده همین نومیرو پیوست بگی سومتا بپارتا ده همین واتساپ رو روان کچکتا بلیت میتیانتا دودون سلام سلام سوزین خواهجان سونیا سلام میگه سوزین افای زرینه Selam aleyküm. Meşal sazım. Masazım. اول آخی دادر من نگرفتی همو کلن گفتم همه شناسم اپای سعادتا انا مودا چی نویسته گیردی کو یک کامنتر نویسته بودی گوداگ مونده آمده ما گفتم که ای شاگردی ما گوداگش مونده آمده گه میمردم در یک قیسین گلوی خوشروم شیده کو خواب کنه که دیگه نگرزن خروسی کلوی ندیدی چند سومی پریز 1000 تا بلیت داریم 51 تا پریز داریم نرخ بلیت 50 سومانی بر روسی 300 روبل در پریزمون هست دو استرالنی ماشینکای автомат 4 تا پول автомат 5 تا دخوفکا 5 تا پلتا 5 تا پالیسوس 5 تا измельчитель 5 تا دیگه میکسر و 3 تا میکرووالنوفکا 5 конверт 5000 3000 конверт 10 تا و باز هم روزی چی پریز می شود دو کامپلیت کاسرول نرژاویکا لایک بزنید خطا نشون ده بینیم کو مجنونوف حبیب مرا چکار میکنی دیده فاریک کو ایسو بیا بینمد امشب خواب نمیبره اگه فاریک با ایزو میکشه با خوارش نشان دادیم با فاریک روت یا لایک همو خیب ایستاده روبیا پجان شکرانه خدا ساز ای شما پرسیم پجان گودکو داد نزنه اپای زرینه روان کدیشه
سلام جونیکو. اپا ایمیا خوش آمدید. شکرانه خداساز ایمیا. خیام بگو میشه که همه قبوده کمر غم دو دیستین یک طرفم خوی طرفم خورده رفتیستین یا تاش ای طرفم یک تاش ای طرفم با تلفن سونیا رو گرفتگیم آمده رفته سوش برای ایمیا اولاد خوش آمدی. توی رفتی؟ چی گپشی توی ده؟ ایمیا؟ ببه فریزه من باش بره پیشکش زرینه ادرسوشون بتن اول ایده برین کمو اپا ایمی خوش آمدید های ویدیوی کرده کو سعادت گفتگ نو با قدری نو سعادت گفتگ با قدری فرزندام آمدم غریبی میبینم من نو با قدری همو زنک رسیدم گفته سعادت ویدیو کرد پرتفته و کسی دیدن میفوره مره مرحمت ایمو واتساپ در بالا بنویسه نشون میشه Соле Юсуф, привет, сестра моя. Эвелту тухмо отравить мекунад. مالش خواهی همه کسی در پناه خدا باشد کسانی ده که بلیت در کره مرحمت در رنمی ایمو واتساپ زبیربانک پیوسته دوشنبه سیتی مرحمت کرده بلیت بخرید بلیت میتونتونه حتما که در پناه خدا باشد که کودکا مرا نمونده استین دیگه رایکا را نکم نموندید خیلی Akte. İdi şurada bir de. İdi şurada bir de. İdi şurada.